дастаи футболи Истиқлоли Душанбе баъд аз иштирок дар вохӯриҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё аввалин бозии худро дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ анҷом дод. Қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон бозии аввалини худро дар доираи рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон дар майдони худ бо тими футболи клуби марказии варзиши Артиш баргузор намуд. дар ин вохӯрӣ як гол зада шуд ки он ҳам аз ҷониби ҳамлагари дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов дар давқаи 14-уми дидор ба қайд гирифта шуд. Истиқлол бо ташаббуси як голи задаи Манучер ғалабаи нахустини худро дар мусобиқоти мазкур ба даст овард. Бозигари собиқи дастаи Истиқлол Фатло Фатлоев ки дар мавсими ҷорӣ шарафи дастаи клуби марказии варзиши Артишро ҳимоя мекунад, дар дақиқаи 26-уми вохӯрӣ имкон дошт ки таносубро барқарор кунад, аммо зарбаи иҷронамудаи Фатлоро дарвозабони Истиқлол Рустам Ятимов баргардонид ва ҳамин тавр гол ба қайд гирифта нашуд. барои дастаи клуби марказии варзиши Артиш ин чаҳорумин бохт дар 6 бозӣ анҷом дода маҳсуб мешавад. дар ҳамин давр дастаи Эсхата бозии худро дар сафар бар муқобили Файзканд анҷом дода бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуд. дидори дастаҳои футболи Кӯктош ва Душанбе бо натиҷаи мусовии 2-2 ҷамъбаст гардид. дар рӯзи аввали рақобатҳои даври шашуми чемпионати Тоҷикистон Хуҷанд дар сафар Истаравшанро шикаст дод ва Равшани Кӯлобоша дар майдонаш аз Хатлон мағлуб гардид. баъд аз анҷоми даври шашум ҳамакнун дастаи футболи Хуҷанд бо касби 13 имтиёз садрнишин аст. Эсхата баъд аз пирӯзии навбатиаш бар Файзканд ҳамакнун зинаи дуюмро аз они худ кард. дастаи футболи Истиқлол аввалин бозӣ ва аввалин имтиёзи худро дар мавсими ҷадид ба даст овард.